дар ҳамин лаҳза шоҳ ва вазир вақте аз назди ин бозор мегузаштанд, ногаҳон садои харфурӯшеро шуниданд. дар он ҷо харфурӯш мегуфт ҳар шахсияте ин харро бихарад ва болои ин хар савор шавад, албатта Макка ва Мадинаро мебинад. дар ҳамин ҳолат бинед ки подшоҳ чӣ кор кард. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азиз, бар ҳама шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки қиссаро то охир хуб гӯш кунед. албатта як фоидаи хеле хубе ҳаст. шахсе дар бозор садо мезад: хар бихаред, хар. хари ин шахс хеле заиф ва нотавон буд. дар ҳамин замон буд ки подшоҳ бо вазираш мегузашт. подшоҳ ба вазираш назди харфурӯш омад ва пурсид: қимати хари ту чанд аст? соҳиби хар ҷавоб дод: 5000. подшоҳ ҳайрон шуду пурсид: чаро ин қадар қимат? ин хар чӣ хусусияте дорад? соҳиби хар гуфт: ҷаноб, ҳар ки бар ин хар биншинад, Маккаву Мадинаро мебинад. подшоҳ итминон надошт ва гуфт: агар суханат рост баромад, 10000 медиҳам ва агар дурӯғ баромад, саратро аз танат ҷудо мекунам. подшоҳ ба вазираш фармуд ки ба хар биншин ва бигӯ ки чиро мебинӣ. вазир мехост ба хар биншинад. соҳиби хар гуфт: ҷаноби шоҳаншоҳ, Макка ва Мадинаро одамони гунаҳкор дида наметавонанд. вазир гуфт: ман гунаҳкор нестам. аз назди хар дур шав ва болои хар нишаст, вале чизеро надид. ба худ фикр кард ки агар рост бигӯяд ки ҳеҷ чизеро надидам, бадном мешавам ва мардум хоҳанд гуфт ки вазир гунаҳкор аст. ногаҳон нидо кард: мошоаллоҳ, субҳоналлоҳ, алҳамдулиллоҳ, чӣ манзараи зебоист Маккаву Мадина. подшоҳ гуфт: аз хар поин шав ки ман ҳам бубинам. ва подшоҳ ба хар нишаст. подшоҳ ҳам чизеро надид. подшоҳ ба хотири шаъну шарафи подшоҳии худ гирияи талхе карду гуфт: воҳ парвардигори ман, субҳоналлоҳ, чӣ зебоии қудрати туст. ин хар чӣ каромате дорад, чӣ муқаддас ҷонваре аст. вазири ман мисли ман пок набуд. ӯ сирф Маккаву Мадинаро дид ва ман ҷаннатро ҳам мебинам. подшоҳ ҳанӯз аз хар поин нашуда буд ки мардуми авом ҷамъ шуданд. касе мехост ба хар даст бизанад, касе мехост харро бибусад, касе мехост мӯи харро ҳамчун табаррук бибурад ва бо худ нигоҳ дорад. касе зери пои хар меафтод, касе поҳои харро мебусид ва касе думи харро дар вуҷуди худ мемолид. кор то ҳадде расид ки чанд вақт баъд дар он ҷо барои хар мазоре сохтанд ва мардум ки огоҳ набуданд, огоҳ шуданд ва ба он ҷо мерафтанд ва аз зиёрати хар кӯмаку мадад мехостанд ва ҳатто дар зиёрати хар саҷда мекарданд. дӯстони азиз, ин қисса ба худ як маънои хусе дорад. агар ҳар шахсияте маъноашро дарк кард, фаҳмид, илтимос аз шумо дар комментария нависем ки хеле ва хеле муҳим аст.